рӯзи 9 ноябр Умеда Шарифова сокини 31 солаи ҷамъияти Дерқади ноҳияи Фархор бо гумони куштани Файзигул Олимова хушдомани 55 солааш боздошт шуд. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 12 ноябр хабар дод ки Умеда Шарифова дар вақти муноқиша бо кор 2 маротиба ба гардани хушдоманаш задааст ки дар роҳ ба беморхона ҳалок шудааст. Як манбаъ ба радиои Озодӣ гуфтааст сабаби куштор хушунати хонаводагист. ба тафтишот гуфтааст ки гӯё доим хушдоманаш ӯро ғам медодааст. ҳамин ҳолат боиси ҷангу ҷанҷол ва боиси ба қатл расонидани хушдоман ба дасти Келин шудааст. ҳоло тафтиш оғоз шудааст ва Келин ҳам дар боздоштгоҳ қарор дорад, иброз доштааст манбаъ. ва гуфта мешавад ки додситони ноҳия нисбат ба ин ҳодиса бо моддаи одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ боз кардааст. то ҷое маълум аст, Умеда Шарифова як фарзанд дорад ва замоне ба хушдоманаш ҳамла кардааст ки шавҳараш дар хона набудааст.